Ассалому алейкум. Бо шумо ман Каримова Нигина, серебряный директор дар ширкати Фаберлик. Мехостам ками дар мавзӯи сетивой маркетинг ҳаром ё ки ҳалол буданаш ками маълумот диҳам, чунки бисёр видеоҳода бисёр баҳсу мунозира оиди ин мавзӯъ буд. Сетивой маркетинг аз нигоҳи дини ислом ҳақиқатан ҳаром аст. Лекин сетивой маркетинг чӣ гунаш ҳаром аст ва бисёр шахсоне ки дар бораи ин мавзӯъ маълумот доданд, каме таҳлилҳои нодуруст доданд. Барои ҳамин мехостам ҳозир пашак ва гуфтугӯсо ба шумо фаҳмонам. Анакнун ширкати Фаберлик пирамида ҳаст? Савол ба миён меояд. Пирамида аст. Анакнун биёед пирамида, сохтори пирамидаро дида мегузарем. Мана бинед, пирамида шаклаш ҳамин аст ва дар инҷо чӣ дорад? Қулаи асосӣ дорад, то есть онаин вершина. Ва аз тагаш бисёр сатҳа аст, то есть многоуровневой. Ин сохтори пирамида аст. Ва пирамида чанд намуд мешавад? Финансовая, продуктовая, пирамида и государственная, то есть давлати. Ҳозир чӣ гуна буданаша боз ман ба шумо мефаҳмонам. Анакун ба финансовая пирамида дохил мешавад ин яъне ширкатҳое ки компанияҳое ки бо пул сару кор доранд, яъне пул бар ивази пул. Дар ин ҷо продукт нест. Яъне мо дар инҷа чӣ метавонем? Пул, инҷа мана як шахс бошад, бо одам медарорад, инам пул медарорад, инашам пул медарорад ва ҳамин хел пирамидаша сохта, ҳамин сохтора пул дароварда, яъне инҷа уже чӣ аст? Ҳамошон аз ҳисоби пулҳои даровардаи инҳо фоизҳои пулӣ мегиранд. Яъне пул бар ивази пул. Ана ҳамин намуди финансовая пирамида ё ин ки сетивой маркетинг ҳаром аст. Чунки мо дар инҷа пул мемонем ва намедонем ки вай пули мо гашта меояд ё ин ки не, ё ин ки мо вай пулаш бар зиёд карда метавонем ё ин ки не, ё ки то есть дар инҷа меҳнат нест, фақат пул одам даровард, аз ҳисоби фоизи пули вай ба шумо пул медиҳанд. Дар Тоҷикистон дар вақти мо, агар ки дар ёд дошта бошед, муҳра бизнес буд. Вай муҳрае ки вай ба ҳичӣ кор намеомад. Вай муҳра на ягон ҷо истифода намебурданд. Фақат муҳра просто як маркетинговый ход буд, чтобы пул ҷамъ кунанд, лекин вай пула ба монанди анами финансовая пирамида аз сари пули инхоф кардагиё вайёро зиёд мекарданд ва ҳамин хел оборот дода зиёд карда ба одамо медоданд. Оқибат чӣ шуд? Банкрот шуд. Одамо пулҳои мондагиашонро аксарияташон гирифта натавонистанд. Ё ин ки пирамидаи финансовая боз ширкати KFC ки дар Тоҷикистон пайдо шуд. KFC мисол ҳамчун пишиваи сет буд. Одамо пул монда аз болош как бы бо пул кор мекарданд, лекин ҳеҷ кас вай ба фикрам ки ҳаром ҳалол нагуфт. Ё ин ки ҳозиранги боз як моддаи нав ин дари палуча ё ин ки там теремокаш, то есть гуногун ҳастанд. Ин компанияҳое ки пул бар ивази пуланд, онҳо ширкатҳои финансовая пирамида ва дар дини ислом ҳаром ҳисобида мешаванд. Пирамидаи продуктовая дар ин он ширкатҳое дохил мешаванд ки вай ширкатҳо маҳсулот доранд ва гуфта истодааст ки дар сайти Умару, дар онҷам диншиносон гуфтаанд ки агар ширкате ки маҳсулоти худашро истеҳсол мекунад, маҳсулоти худаш, шахсан компания ҳаст, компанияҳои маҳсулот доранд, лекин маҳсулоти худашон истеҳсол намекунанд. Яъне аз дигар истеҳсолкунанда мегиранд, дар болош пул монда боз оборот дода мефурӯшанд. Инҷа компания худаш агар ки маҳсулот истеҳсол кунад, маҳсулоташ сифат дошта бошад, маҳсулоташ ба одамон яъне дастрас бошад, то есть истифода бурда тавонад, то есть ҳамон чизи даркорӣ бошад дар худи ҳамон одам. Продукте ки мисол ширкат чизе ки истеҳсол кунад, вай витамин аст, то есть истифода мебарем, шампунь аст, истифода мебарем, там гел аст, паста ҳаст, он чизе ки мо дар рӯзғорамон, барои гигиенамон, барои тозагиамон истифода мебарем, мо фисёро вай истифода мебарем, ки мо гирифта тамошо намекунем. Барои ҳамин, то есть продукте ки талабот дорад,
продукте ки одамо гирифта истифода бурда тавонанд. Акнун маҳсулоте ки истеҳсол мешавад, нархаш бояд ба нархҳои бозори ҷаҳонӣ мувофиқат кунад, яъне ҷавобгӯ бошад. Мисоли оддӣ гирем, зубной паста, ки ман дар ширкати Faberlic кор мекунам, мисол дар онҷо 8 сомон аст, то есть аз ҳама арзонаш. Ба ҳама имкониятҳои пули муносиб нархҳо ҳастанд. 8 сомон ҳаст, 13 сомон аст, зета ҳаст, 22 сомон аст, аз ҳама қиматаш. Акнун дар баъзе ширкатҳо айнон бар намекунам, якта зубной пасташ метавонад ки 120 сомон аз ҳама, то есть ваяш арзонаш, нархаш 120 сомон бошад. Бинед ки дар ин қадар пул барои ягон одами оддӣ ин мувофиқат намекунад. Шахсан манам агар ки кор мекардагӣ бошам ва даромади манам нағз бошад, ман ҳеҷ вақт дар 120 сомон зубной паста намехарам. Ки ман дар 120 сомон дар ширкати Faberlic 12 айн мехарам ё ин ки 8 аз ин мехарам, ки ҳар гуна ва таъсири гуногун мекунад, медиҳад. То есть ширкатҳои продуктовӣ ҳам гуногун мешаванд. Ҳаст продукте ки худаш истеҳсол мекунад, худаш мефурӯшад. Ҳаст продукте ки ягон кас истеҳсол мекунад ва дигар кас вай реализоват мекунад. Ҳаст продукте ки бениҳоят бо нархи қимат фурӯхта мешавад, то есть слишком бад, бениҳоят зиёд дар инҷа накладывают проценты. Ба одами оддӣ ин, как говорится, одами оддӣ имкони харидани ин хел чиза надорад. Акнун государственная пирамида, дар мисоли ман инҷа нанависам вазорати маориф, агар мисол биёрем аз нигоҳи учреждения, корхонаҳоша дар назар гирем, вазорати маориф худаш аз ҳама сараввал мислад ҳастанд маорифҳои мисол вилоятӣ, ё ин ки доранд чи донишгоҳҳо, доранд коллеҷҳо, доранд техникум, доранд мактаби миёна, доранд боғча. То есть ҳамина гӯё ки мо ҳам дар як сохтор, дар як пирамида ҳамаш таги ба так тақсимот шуда рафта истодааст. Агар ки аз нигоҳи мисол одамо гирем, аз рӯи нигоҳи одамо гирем, мисол ки аст дар инҷа вазир аз ҳама сараввал мислад, инҷа ки дорад ҷонишинҳо, дашти коргаро боз мераванд, отдел кадр. Агар ки донишгоҳа гирем, ректор дорад инҷа, проректоро, дар инҷа бо ино чӣ доранд, ҷонишинҳо доранд, баъд доранд омӯзгорон. Мактаби миёнаам ҳамин хел, мактаби миёнаам бошад, инҷа ки меистад директор, дальше мераванд ҷонишинҳо, омӯзгорон, хонандагон. То есть инам сохтори чи аст, пирамида аст. Дар ҳамин оилаям мо чием, як древо, як пирамида. Там бобо калон, мома калон, бобо, биби, падару модар, мо, фарзандо, набираҳо, то есть тоже ҳамин сохтори таги ба так меравад. Так что пирамида дар ҳаёти мо дар ҳама ҷо можно сказать ҳаст. Инҷа ҳам баҳс мекунем. Пирамидаи финансовая дорем, пирамидаи продуктовӣ дорем, пирамидаи госпирамида дорем. Ва ҳамаи ин считаю, што сохтораш ҳамун аст. Мисол мечадам, мо ҳастем, аз поён одам медарорем, одамо боз одам медароранд, то есть инам ҳамун пирамида. Финансовая, продуктовая, государственная. Ҳама ҷо пирамида. Акнун пирамидая фаҳмондам, меравем дальше. Дар ҳамин мавзӯъ ман видеоҳо дидам, дар сайтҳо дар омада хондам ва дар якчанд сайте ки дар забони русӣ оиди ҳамин дини исломӣ ки сетевой маркетинг тархара милли халал маълумот доданд, хондам ва дар яке аз сайтҳои умаро, дар он ҷо ҳам диншиносо ҳастанд, онҳо дар бораи сетевой маркетинг халал или ҳарам буданаш дар он ҷо маълумот доданд ва кадом намудҳои сетевой маркетинг аз ба талаботи дини ислом мутобиқат мекунад, то есть иҷозат дорад, дозволена по канонам ислама,
чӣ гуфта шудааст. Акнун бинед, ин якум ҳамун ширкате ки дар сетивой маркетинг ҳаст, маҳсулот дорад ва худаш истеҳсол мекунад маҳсулоташон. Дуюм, аъзошаванда маҳсулотро худаш истифода мебарад. Маҳсулот сифат дорад ва маҳлулҳои ҳаром дар таркибаш надорад. Якчанд намуди даромад дорад, яъне метавонад аъзошаванда харидори оддӣ шавад, ёки фурӯшанда шавад ба монанди бизнеси традитсионный, бизнеси анъанавӣ ба забони тоҷикӣ, ва даромад аз товароборот, ҳамун компанияе ки даромадаш, маошаш аз товароборот аст. Яъне дар ин ҷамъ вақте ки ҳамун фурӯшандаам шавад, то есть фурӯшанда бояд чӣ кор кунад? Меҳнат кунад, ҳамун маҳсулоти доштагиашро новобаста аз он ки вай маҳсулоти ширкати Faberlic дар назар дорам. Вообще чизи маҳсулоте ки дошта бошад, вай себ аст, вай макарон аст, вай шакар аст, вай бояд меҳнат карда мефурӯшад, бояд бо ҳам фурӯхта тавонад. Инак меҳнат аст. Ва ҳамин агар ки гуфтем ки ширкате ки харидор шуда метавонад, харидори оддӣ, фурӯшанда шуда метавонад, ва ин ки даромад именно аз товароборот дорад. Даромад боз мешавад аз фоизҳое ки аз пуле ки одам аз он ҷо харидорӣ мекунад ва аз сари пули вай як каси дига фоида мекунад. ҳозир бо ин намефаҳмонам. Агар ки нехел фаҳмонем, мисол ман дар ширкати Faberlic кор мекунам ва як аъзошавандаи нав мебиёяду, агар ки дар 250 сомон харид кунад ва компания ба он кас мувофиқи, то есть баробари, яъне 200 сомон бор тияду, 200 сомон бор тияду, 50 сомонаша дар ман гузаронад. То есть мигина тият. Ана ҳамин роҳ яъне нодуруст аст. То есть инҷа аз штешто фоида аз пули додаи ин кас ба ман омад, аз товаробороти харидаи ин кас не. Ҳамин қадар пул да харид кард, ҳамин қадар мувофиқи ҳамин пул вай маҳсулот мегирад. Маҳсулотро мувофиқи ҳамин қадар пул мегирад. Тамом. Дар инҷа ягон ҷои зиёдатӣ ба мо, ба киссаи ман аз сари пули ин намеояд. Ман аз ҳисоби товаробороте ки аз рӯи маҳсулоте ки фурӯхта шуд, аз он ягон фоиз ба маош мегирад. Ҳамун ширкат бояд омӯзонад, бояд ҳар як аъзошаванда маълумоти бештар гирад дар он компанияе ки вай кор карда истодааст. Яъне моҳияти корро ёд гирад. Бояд донад ки пул аз куҷо меояд, чӣ тавр бояд кор кард. Яъне ҳамаи шарту, ҳамаи талаботҳои ҳамун компания ва ҳамаи маълумотҳои вай компания ва рафти корро бояд ёд гирад. Ва имконияти хариди минималӣ дошта бошад. Дар мисоли боз оддӣ гирем, мисол минимальный харид дар ширкати Faberlic ин 150 сомон аст. 150 сомон шумо метавонед харид кунед. Ва чиқар ки гуфтам, 150 сомон ин уже скидка қатъӣ мешавад ва метавонад аз ин даромад гирад плюс 20%. Яъне оптом гирифт, как бы в розница фурӯхт, чакана ба забони тоҷикӣ мефиҳмад. Так вот, яъне чӣ кор мекунад? Аз фурӯш фоида мебинад. Баъдан регистратсия бояд бепул бошад. Дар баъзе компанияҳо, чтобы кабинет кушодан бояд барои активатсияи кабинет бояд пул тии. Ҳаст активатсияи кабинетҳои просто ту харидор мешавӣ, ҳаст кабинетҳое ки барои бизнес, ва ҳамун кабинетое ки барои бизнес аст, вай пул месад. Бояд пули муайян метӣ ки дар он ҷо регистратсия шуда кор кунӣ. Ё ин ки агар ки регистратсия шавӣ, то харид накунӣ, вай кабинетат фаъол нест. Дар ширкати Faberlic регистратсия ки шудед, кае ки хоҳед, дар дилхоҳ вақт метавонед дар омада харидатона кардан гиред. То есть мехоҳед харид мекунед, намехоҳед не. Бояд аз болои худ кор кунад, яъне худ омӯзӣ кардан гирад ва дар муваффақиятшавии одамони поёнаш саҳми худро гузорад. Яъне худаш ки аъзо шуд ва хост ки даромад гирад, вай бояд одамое ки аз поёнаш даъват кард, онҳоро низ омӯзонда барои пешравии онҳо саҳми худашро гузорад. Яъне каждый лидер, каждый наставник, каждый гӯем ки партнёр компании заинтересован мешавад ки одами поёнгиш дар вазифаҳои боло равад, яъне ба даромадҳои баланд расад. Яъне маош аз товароборот бошад.
чӣ ки дар мисол гуфтам, маош аз товарооборот. Дар ҳамон мисоле ки мисол 250 сомоне ки харид кард, да инаш мисол 200 сомон харид кард, инаш 100 сомон харид кард, ну инаш гирем 400 сомон харид кард. Ҳар кас чени имконияти худаш харид мекунад ва пули ино, мо пули иноя, мисол ман инҷа ман бошам, ман инҷа ман бошам, да ман бубам, ман бошам, ман аз ино пули инои ман вапши умуман намегирам, да ҳамин пуле ман намегирам, ин пул дасти ман ба намебиёд. Ин пул магазин мерад, яъне чӣ хеле ки дар магазин додед, собун пул додед харидед, да там орд пул додед харидед, ина ҳамин хеле пуле ки додед меравад магазин, да ширкати Faberlic аз он чӣ мегирам, маҳсулот мегирам, маҳсулоте ки да мо истифода мебарем. Ва аз рӯи ҳамин маҳсулот, товарообороти маҳсулот, ширкат мувофиқи маркетинг планаш, мувофиқи қонуну қоидаи худаш фоизҳои муайян, яъне мо дар кадом фоизе ки бошем ба мо маош медиҳад. ан ҳамин аст шартҳое ки да аз нуқтаи назари дини ислом ба сетевои компанияҳо иҷозат дода шудааст ва ино метавонанд кор ва фаъолият кунанд. Диншиносони Арабистони Саудӣ да мани кадом намудҳои сетевои маркетингро, то есть кадом кори сетевои маркетингро манъ кардан, да яъне қарорашро баровардан ки ин гуна даромад манъ аст. То есть яъне сетевои компанияҳое ки да ино бисёртар ба сетевои компанияҳои финансовӣ дахл доранд. Бинед, аз ҳама асосӣ ин яъне рибо, ростовщичество, то есть маънии чиро дорад, яъне шахс пули кам дода, да пули кам дода бо умед аст ки пули калон мегирад, яъне даромади калон мегирад, то есть боз ҳамон чӣ пул бар ивази пул. Это финансовая пирамида. Баъдан номуайянӣ, то есть неизвестность, неопределённость, да ғарар. Вақте ки шахс пул дода ва намедонад ки да ки шумораи даркории одамонро ҷалб карда метавонад ё ин ки не, яъне пулаш месӯзад, даромад намегирад. Яъне бинед ки ҳолиам ки гап дар бораи пул аст. Компанияҳое ки яъне пул дода бошананд, да пул дода бошананд, бар ивазашон маҳсулотро гирифтаанд, ҳамчун ба монанди дигар магазину бозор. Дар ин ҷо бошад барои даромад гирифтан, даромади пулӣ гирифтан, бар ивази пул ҳеҷ нагирифта истодааст, фақат пул додааст. Бояд шумораи даркории одамро ҷалб карда тавонад ки ҳамон пулашро гашта барзиёд карда гирад. То есть номуайянӣ, не знает, ғарар, неизвестность, неопределённость. Ҳамин намудро да манъ дониста шудаанд. Каме дар бораи ширкат боз маълумот медиҳам. Ширкати Faberlic аст. Ширкати российский аст. 27 сол аст ки кор ва фаъолият мекунад ва ширкати расмӣ аст. Да ба монанди дигар корхонаҳо андоз месупорад, яъне ба ҳама қонуну қоидаш. Ва дар 14 давлати ҷаҳон кор ва фаъолияти худашро бурда истодааст. Акнун биёед каме дар бораи моҳияти кораш фаҳмонам. Мисол дар ҳамамон бозор мерем, боз ҳамон магазин мерем, дар мо дар ҳамон ҷо чӣ ҳамон нархи фурӯше ки ҳаст, да ҳамон нархе ки мо харидорӣ мекунем. Компания Faberlic нархи фурӯши муайян дорад, лекин касе ки аъзо мешавад, баъд аз аъзо шуданаш ба вай 20%, 26% ва 70% скидка дода мешавад. Дар магазинҳои оддӣ мо ин чизро да мисол ки надорем. Баъдан вақте ки мо дар ширкати Faberlic аъзо мешавем, ҳеҷ вақт Faberlic худаш маҷбур намекунад ки бори мара хар, там чӣ хеле ки мегӯянд ки бал зан. Худи бал чист? Бал ин валютаи дарунии сетевои компания аст. Яъне барои чӣ бал кардагиянд? Чтобы барои перерасчёт кардани маошҳо. Аз сабабе ки ширкат байналмилалӣ аст ва ҳар давлат валютаи яъне қурби худашро дорад. Тоҷикистон сомонӣ, Армения драм, Қазоқистон тенге, да Россия рубль, ва манат дар Туркманистон.
дар Турция лир, то есть ҳар давлат валютаи худашро дорад ва барои пирирашод кардан ва маош додан барои лидер ва кор мекардагии он давлатҳо ҳамаи сетевои компанияҳо аввал балқати ҳисоб мекунанд продуктро, баъдан вайро пирирашод карда, яъне ҳисоб карда ба маош мубаддал гардонда ба коргарояш медиҳанд. Ҳамакнун чоро ки мегӯянд ку балзан ёки там балкон, лекин ҳеҷ вақт худи компания да инро талаб намекунад. Мумкин баъзе коргарои Фаберлик талаб мекунанду, лекин ҳар кас вақте ки ба кор аъзо мешавад, аввал бояд, агар ки кор мекардани бошад просто покупательне, бояд аввал пурра маркетинг план, бал чист, кадом навуди балҳо аст, ҳар як бал чӣ гуна пул меистад, чӣ қадар бали пардохт аст. Яъне дар инҷа шумораи ҷалби одамон рол мебозаду бисёртар аз ҳамин бал аст. Акнун бо бисёртар бо мегӯянд ки ширкати Фаберлик ҳаром аст ки вай шарҳ дорад, вай фоиз дорад и так дале. Ҳозир инам ман ба шумо боз мефаҳмонам. Ки аъзо ки шудед, бояд албатта омӯзиш гузаред, албатта донед куҷо омадед ва чӣ кор бояд кард. Дар инҷа меҳнат кардан дар кор. Дар инҷа асосан меҳнати рӯҳӣ, то есть одам дар инҷа бисёртар телефон қатъию, лекин аз кори ҷисмонӣ хело ҳамин кори рӯҳӣ вай аст. Морально одам вай мекунад, монда мешавад, хаста мешавад. Дар инҷа меҳнат кардан дар кор аст. Агар ки меҳнат накунӣ, ин қадар маошҳоя намегирӣ. Кадом шахсоне мегӯянд ки кор кардем, дурӯғ аст, маош надодам, вай шахс значит ҳоло ҳам ки пурра моҳияти корро намедонад ё ин ки маълумоти нодуруст дорад. Манам дар вақте ки аъзо шуда будам, ман ҳамчун харидор будам. Гоҳ мехаридам, гоҳ намехаридам. Дар кор мешуд, барои хона мехаридам, дар кор мешуд, намехаридам умуман. Ва ба ман ҳеҷ вақт наставникам намегуфт ки ниги на там 50 бал харид кун ёки 100 бал харид кун. Ҳеҷ вақт. Смотря кадом наставник ёки кадом структура, кадом проект бо Фаберлик ба проектҳо ҷудо шудааст, шумо дар онҷо кор ва фаъолият карда истодед. Мисол проекти мо ин проекти Фаберлик онлайн аст. Ва ман вақто ки дидам ки дар ширкат занҳои хонашин пулҳои калон кор карда истоданд, манам аллакай завқманд шудам. Ман худ маълумотам олӣ аст, дипломи ман сурх аст. Аз муддате ки мо дар ҳамин дар Федератсияи Русия, яъне аз Тоҷикистон омадагем, дар инҷа зиндагӣ дорем, 8 сол мешавад. Ман шахсан дар ягон корхона инҷа кор кардагӣ нестам, хотя метавонистам, ки забони русия озодона гап мезанам, забони хориҷа медонам, дар компютера нағз мефаҳмам. Вообще метавонистам кор кунам, лекин ман кор накардам, фарзандом майда буд. Ва хостам ки манам як дар хона нишаста ва кори фоидаоваре ки пул даромад биёрам, кор кунам. Ширкатҳо бисёр будану ширкати Фаберлик ки российский буд, уже дар борааш маълумот буд, бештар доштам, ки бисёр дар группаҳои русҳо ҳастанд ва чӣ гуна онҳо кор мекунанд, медидам. Баъдан ман аллакай то он даме ки ман корро ёд гирифтам, баъдан ман уже ҳамон 50-100 бал карданро ёд гирифтам, баъдан ман уже кардам. Лекин то он дама ман обучение мегузаштам, ман методаи кориро ёд мегирифтам, одам медаровардам, одаморо мефаҳмондам, ёд медодам. Ва ҳоло дар командаи ман зиёда 300 нафар ҳастанд. Ғайр аз ман дар ҳар 3 ҳафта фарқияти компанияи Фаберлик бинед ки дар ширкати Фаберлик дар як сол мо 18 маротиба маош мегирем ва ҳар 3 ҳафта ҳамаш бо мувофиқи ҳамон талаботи компания. Меҳнат кардӣ, чӣ қадаре меҳнат кардӣ, чӣ қадаре ки барот сохтӣ бо ёрии команда, чӣ қадаре ки одам ба муаррифӣ кардӣ продуксия, одам ба худаш харид, барои истифодаи худаш харид, компания мувофиқи ҳамон товарооборотат маош медиҳад. Ва одамое ки дар командаи ман ҳастанд, ваёам маошҳои аллакай калон мегиранд, 2500 сомон, 3000 сомон, мукофоти пулиёшон 20 000 сомон гирифтанд. Як духтари маъюбам ҳаст ки аз давлат вай 300 сомон нафақапулӣ гирад, аз Фаберлик 2000 сомон, 1900 сомон, гувақт 2500 сомон маош мегирад. То есть бинед ки вай маъюб аст, вай кори ҷисмонӣ кардан наметавонад ва ин кор хиёлам ки ягон мумкин ки ҷои гандагии бадаш нест, наоборот фоидаовар аст ки одам маъюб аст, одам вай ограничениҳои ҷисмонӣ дорад, то есть роҳ рафта наметавонад, лекин пул кор карда тариқи телефон даромад гирифта истодааст. Ва
чӣ хеле ки гуфтем як бори дигар маош аз таварабарот аст. Анакнун бинед манамин ман бошам, да, манамин ман. Ин одамои поёнам ва ҳар кас ба тавонои худаш харид мекунад, дар худаш харид мекунад, барои фурӯш харид мекунад. Ман мисол фурӯхтан наметавонам. Ман зани хонашин ҳастам, ман аз хона берун намебурам ва дар диёри мардум ҳастам, да, дар давлати мардум ман фурӯхтан наметавонам. Ман барои худам ва тариқи онлайн, да, уже шахсоне ки мана мешиносанд, ки ман дар ҳамин кор ҳастам, ба ман худашон мегӯянд, дар ман аз ҳамин дар кор ман онлайн заказқатӣ равон мекунам. Яъне доставкаям компания ба дӯши худаш гирифтааст. Гӯё ки ҳамаи кори асосии мо доставка, логистика, ҳуҷҷатгузорӣ ҳамаш дар ва компания ба ӯҳдаи худаш гирифтааст. Мо фақат бояд товароборот созем. Баъдан чунки гуфтам ино харид кардан, да, там 150 сомон минимале, инаш 250 сомон, инаш 500 сомон. Ҳар кас чини тавоноиш ва хайра. Ва ҳеҷ вақт аз сари пули ино ман ба пул намедиҳанд. Ман чӣ қадар ки тавароборот ташкил кардам, ман ёки ҳамин одам, да, ҳар кас бояд меҳнат кунад, кор кунад, одам фаҳмонда тавонад, корҳои техникиша ёд дода тавонад, командаро калон карда тавонад, лидери бақувват калон карда тавонад, ки ҳар кас ба худаш мустақил шавад. На ин ки регистратсия шудан пас, да, садбалзан мехарад, хонаи склад мекунад, фурӯхташ наметавонад, Фаберлик ганда, Фаберлик дурӯғ. Не. Ман шахсан ки худам уже чӣ ки гуфтам 2.5-3 сол шуд кор карда истодам, бисёр занҳои гуногун қатъиҳо хӯрдагиам. Аксарият занҳои мо намехоҳанд ки ягон чизро ёд гиранд. Бисёр баҳонаҷӯӣ, да, ё ин ки пешравиашона намехоҳанд. Баъзеҳо шубҳа мекунанд, баъзеҳо метарсанд, баъзеҳо аз тарафи шавҳар иҷозат дода намешавад. Шахсан манам аз тарафи шавҳарам аввал иҷозат намедодам, лекин ман мегуфтам ки ман намехоҳам ки дар хона бефоида вақтамро гузаронам, сериал тамошо кунам, консерт тамошо кунам, поста дар телефон, дар Инстаграму Ютуб лента тамошо кунам. Да? Ман мехоҳам ки як чизро ёд гирам, яъне вақт ба фоидаи худам сарф кунам. Ва вақте ки ман ин системаи корро аз худ кардам ва ба шавҳарам нишон додам ки ман дар хона нишастам ва чунин маошҳо гирифта истам. Ғайр аз маош ман мукофотпулиҳо гирифтагиам. Охирон мукофотпулии ман ин 150 000 рубл буд як моҳ пеш. Ва шавҳар ки фаҳмодам ки ман ягон кори ганда накарда истодам. Манам маҳсулоте ки ту ҳар рӯз истифода мебарӣ, сар мешӯем, дезодорант истифода мебарем, посуда мешӯем. Ҳамин чизро ман аз Dixi пятерочка намехарам, аз Фаберлик мехарам. Яъне бизнеси худамро меафзоям. Баъдан шавҳарам дастгирӣ карданд. Анакнун чӣ ки гуфтем, маош аз таварооборот аст, аз рӯи фоиз. Баъдан боз чӣ мегӯянд ки Фаберлик фоиз дорад, яъне аз ҳисоби таварооборот фоиз мегирад, там 3%, мегирад 6%, там 12% метиҳад, да, 15%, то есть фоиз дорад. Мардуми тоҷики мо, гуфти Рӯзо дарагии маӣ, дар куҷо фоиз нест? Дар ҳама ҷо фоиз аст. Ҳамин маоше ки дар корхонаи давлатиам мегиранд, ваям як ҳадди аққал як фоиз муайян аст, да? Аз андозпорондагон, да, аз ба мо чӣ метиҳанд, маош метиҳанд. Кадом фоизашон метиҳанд. Агар ки фурӯшанда дар ягон магазин фурӯшанда шуда кор кунад, ваям аз ҳисоби фурӯши ҳамон магазин ягон фоизашро ба вай чӣ кор мекунанд. Мисол 1000 сомон маош метиҳанд. Мисол аз фоизи умумии фурӯшаш, да, аз даромади ҳамон ягон фоизашро маош метиҳанд. Ҳаминам фоиз аст. Ё ки нафақае ки мо мегӯем хай дар онҷо шахс меҳнат кардааст, кор кардааст, кори ҷисмонӣ кардааст, омӯзгор кор кардааст, духтур кор кардааст, яъне меҳнат кардааст. Чӣ мегирад? Фоиз мегирад. Яъне нафақа мегирад. Нафақа аз куҷо меояд? Яъне вақте ки маош мегирем, фоизҳо куҷо меравад? Андоз меравад и пенсиони фонд. Ва ҳамино гашта бо чӣ шуда? Нафақа шуда, яъне пенсия шуда меоянд. Всё-равно ҳама ҷои мо чӣ аст? Аз ҳисоби фоиз аст. Ё ки хона харидорӣ мекунед, пули ҷамъ карда надоред, аз банк рафта фоиз мегиред. Ҳамин ҷа ҳам вақте ки меҳнат кардем, мо мувофиқи меҳнатамон ҳам фоизи дар кория мегирем. Анакнун мегӯям ки чӣ дорад? Шарт дорад.
шарт дорад, яъне шартҳояшро иҷро кардан дар кор. Кадом корхона шарт надорад? Мисол, шумо омӯзгор ҳастед, ҳар як омӯзгор талаботи худашро дорад, бояд биёяд ба мактаб, соатҳои кории муайян дорад, план нависад, журнал пур кунад, накунад агар ҳамин шартҳоя иҷро накунад, вай шудашто чӣ? Корашро иҷро накард. Хеле коргар дар ҳеч дар кор нест. Омӯзгоришро бояд кунад, яъне ҳамун шартҳои ҳамун корхона агар иҷро накунад, естественно вай коргар ҳисоб нест. Ё ки шахсоне ки дар ҳамин Россия ман бисёр мебинам, бисёр таҷико дар магазинҳо кор мекунанд, ҳамун магазин ба ин ки кор даромадӣ, ваям шартҳои худашро мемонад, сар бар вақт мебиёӣ, инҷа тоза мекунӣ, продуктҳои дар полка ҷобаҷо мекунӣ, чизои нодаркория мебарорӣ. То есть вай шарт дорад, условия дорад. Иҷро накардӣ, ҳамун кора гуфтагиша накардӣ, ту як кор пеш мекунад. Дар Фаберликам агар условия иҷро накардӣ, ту даромад намегирӣ. Баъд боз як пункти дигаи бисёртар мегӯянд, ки болобудагӣ ҳама пул болобудагӣ мегирад. Анакнун ҳозир ина мефаҳмонам. Анакнун мегӯянд, ки пулро ҳама болобудагӣ мегирад. Вақте ки ман регистратсия мешавам дар компания, ман регистратсия шудам ва ман инҷо ҳоле киям 0, то есть 0%, 0%. Ва таги ман одам нест умуман. Хай агар ки ман хеле мисол структураи тайёр бошад, ҳамин веткаҳои тайёр бошаду ман регистратсия шуда боло ба парида биём, тайёр одамоқатӣ, то што ҳама пула ман гирам менеҷер. Хеле нест ку. Вақте ки ҳамаи мо регистратсия мешавем, дар таги мо одам нест. Мо аз 0 сар мекунем. Аз 0 сар мекунем, одам медарорем, иноям меомӯзонем, ино одамои худашонро медароранд ва ҳамин хел команда структурасозӣ васеъ шуда калон мешавад ва ҳар кас метавонад ин корро кунад. Ва мегӯяд, ки болобудагӣ касе ки пеш омад маоши зиёд мегирад. Не, болои ман наставник ҳаст. Лекин ман аз звани ҳозир ин наставник ҳеҷ кас нест. То есть кор намекунад. Мисол менеҷерш ба ман ҳастам, менеҷерш ба кор кардагӣ нест ва ман аз ин наставникам гузашта бурафтам. Ва ҳозир ман аз наставникам аз ҳисоби мартабаам ва ҳисоби даромадам гузаштагӣ рафтагиам. Ман бошам, инҷа структурам рафт, ҳамана якта поён рафт, ҳаминҷа як кас омад. Ин кас ҳамин қадар фаъол мешавад, ҳамин қадар шустр мешавад, ҳамин қадар гӯё ки целеустремлённая шахсе мешавад, ки ба вай кас даромади пулӣ дар кор, ба вай кас пул дар кор аст ва ин кас ҳамин хеле метавонад кор кунад, ки бинед, ки аз ман поён аст. Аз рӯи звания, аз рӯи структура аз ман гузашта равад. То есть инҳо боло парида намебиёд. Вай дар ҳамин поёну, лекин даромади ман мисол ҳозир 35,000 рубл бошад, ин кас метавонад без ограничения чӣ қадаре ки фаъол шавад, худаш командаш қатӣ кор кунад, метавонад аз ман гузашта 100,000 рубл маош гирад, ё ин ки боз аз ин ҳам боло рафтан гирад. Вай фарқ надорад, ки кадом одам дар куҷо регистратсия шудааст. Гап сари он ки чӣ тавр шумо худатон шахсан кор мекунед, меҳнат мекунед, баъдан даромад мегиред. Барои ҳамин тамошобинони муҳтарам, пеш аз он ки як компания ганда кардан, ё ин ки как сказать, обвинять в чём-то, аввало нағза как моҳияти кораша, нағза как маркетинг планаша, чӣ гуна компания буданаша, пурра маълумотро аз худ кунед, бо маълумотҳои дуруст. Баъдан видео карда метавонед ба мардум таҳлилу муқоисаҳои худро фаҳмонед.
касоне ки ба ман ягон гуфтаҳо дорад, ягон саволе дорад, ё ки ягон чизро фаҳмиданӣ бошад, ё ин ки дар ягон ҷо ман ягон чизро нодуруст таҳлил карда бошам, метавонед ба рақамҳои телефонии ман, ки ман WhatsApp, Telegram дар ино дорам, нависед ё ки дар комментарияҳо нависед. Боқӣ саломат бошед. Раҳмат барои диққататон.